бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода 382 иншооти таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, то имрӯз 368 он марҳила ба марҳила мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар боқимонда иншоот муташаккилона ҷараён дорад. аз шӯъбаи меъморӣ ва кумитаи идораи замин дар шаҳри Турсунзода иттилоъ медиҳанд, боқимонда иншоот аз рӯи нақша то рӯзи ҷашни истиқлолият пурра мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад. дар ҳудуди шаҳри Турсунзода тибқи нақша сохтмони 382 адад иншоотҳои гуногун ба нақша гирифта шудааст. аз тарафи кумитаи идораи замин шаҳри Турсунзода ва мутахассисони он парвандаҳои танзими замин дар муҳлати муқаррар гардида тартиб дода шуда барои мувофиқа ба комиссия пешниҳод карда мешавад. масалан дар соли 2021 аз тарафи мутахассисони кумитаи идораи замин шаҳри Турсунзода парвандаи танзими замин оиди ҷудо намудани майдони умумии 4 гектару 6 сотиқи қитъаи замин барои бунёди 10 майдончаи варзишӣ тартиб дода шуда, ки дар натиҷа аз тарафи мақомоти иҷория ҳуҷҷатҳои пешниҳодшуда тавзеҳ карда шуд. бояд қайд кард, ки то ин дам аз тарафи мутахассисони кумитаи идораи замин шаҳри Турсунзода ва кормандони бақаягии давлатӣ ҳолатҳои бесабаб рад кардани арзои шаҳрвандон ҷой надорад. бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, боғи фарҳангу фароғатӣ дар маркази шаҳри Турсунзода аз ҷониби соҳибкорони ташаббускори шаҳр бо тарҳи муосир ва унсурҳои шаҳрсозии миллӣ бо назардошти талаботи замони имрӯза ва санъати баланди меъморӣ бунёд шудааст. дар маркази шаҳри Турсунзода боғи фарҳанг ва фароғатии шаҳри Турсунзода аз навсозӣ гардид ва имрӯз мардуми шаҳри Турсунзода хурду бузург аз ин боғи фарҳангу фароғатӣ истифода бурда истодаанд, бо аҳли оила, бо фарзандони худ дар ин ҷо истироҳат доранд. мо аҳли кормандони боғи марказӣ кӯшиш менамоем, ки ба ҳари фароғати мардум шароитҳои хубро фароҳам оварем. вусъати корҳои созандагиву ободонӣ дар шаҳри Турсунзода шаҳодати он аст, ки мардуми бо фарҳангу соҳибтамаддун ва меҳмоннавози минтақа бо ифтихори баланди ватандорӣ барои таҷлили шоистаи ҷашни истиқлолияти давлатии Тоҷикистон омодагӣ мебинанд. дар маркази шаҳри Турсунзода як қатор корҳои ободонӣ бароҳ монда шудааст. зиёда аз 70 бинои иншоотҳо, зиёда аз 3 километр раҳҳо пурра асфалтпӯш карда шуда, зиёда аз 28 километр раҳҳо қисман таъмир карда шуд. ҷиҳати зебо ва озода гардондани маркази шаҳр зиёда аз 240 000 гулҳои ҳархела дар маркази шаҳр шинонда шуда, як қатор корҳои ободонӣ низ бароҳ монда шудааст. то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон чанд рӯзи дигар боқӣ мондааст. аз ин рӯ мардуми меҳнаткалини ин минтақа дар кӯшиши онанд, ки бо зебоиву озодагӣ ва ободиву созандагӣ ин ҷашни таърихиро бо дастовардҳои баланд пешвоз гиранд.